мавсими соли хониши 2019-2020 наздик аст ва имрӯзҳо тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳри нав барои қабули хонандагон ҳамаҷониба омодагӣ мебинанд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ва кумитаи падару модарон имрӯз корҳо дар самти таъмиру таҷҳизонидан синфхонаҳои таълимӣ ба анҷом расида, масъулин ният доранд то муҳлати муайяншуда ба мавсими таҳсил омода гарданд. мо аҳли коллективи омӯзгорон ва падару модарон бо дастгирии падару модарон ҳукумати ноҳия имрӯз нақша ба гирифтем ки дар муассисаи таълимии мо ки бинобар сабаби нарасидани ду синфхонаи омӯзишӣ барои касбу ҳунар ва дар ҳамкорӣ мо имрӯз дар асоси дастуру супоришҳои ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззамамон ҷаноби олии муҳтарам эмоми раҳмон ки омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ ва эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ ин имрӯз пеш аз ҳама ба хусусан ба кӯдакони мо ба фарзандони мо ба духтарону писарон зарурият дорад. мо ба нақша гирифтем ки дута синфхонаи касбу ҳунар бо дастгирии падару модарон ва ҳукумати ноҳия дар соли таҳсили 2019 ва 2020 ба сохта ба истифода диҳем. дар ноҳияи шаҳри нав имрӯз 53 муассисаи таълимӣ буда, аз он 37 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 11 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 5 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ мебошад. ба гуфтаи масъулин то муҳлати муқаррар гардида дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ таъмир ва таҷҳизонидани синфхонаҳо ба анҷом мерасад. дар пешбурди корҳои таъмиру таҷҳизонидани муассисаҳо ва таъсиси синфхонаҳои иловагӣ падару модарон ва соҳибкорони маҳаллӣ низ саҳм мегузоранд. муассисаи таълимӣ ба соли хониши 2019-20 омода аст, аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд бо дастгирии падару модарон, бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ аз таъмири ҷорӣ муассисаи таълимиро баровардем ва муассисаи таълимӣ барои соли хониш омода аст. дар қисми синфҳои ибтидоӣ баъзе камбудиҳо буд, ҳамон баъзе камбудиҳо то саршавии соли хониша мо ба итмом мерасонем. дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шаҳри нав иҷрои худро ёфтааст. хонандагон чӣ тавре ки шоҳид гаштем, дар соли хониши 2019-2020 бо тамоми шароити хуби таълимӣ дар муассисаҳо таъмин мегарданд.